ҷасур сулаймонов хатмкунандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Хуҷанд мебошад. ӯ имрӯз барои супоридани ҳуҷҷат ба нуқтаи қабули маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст. ҷасур аз он хурсанд аст ки соли равон нуқтаи қабули ҳуҷҷатҳо дар муассисаи онҳо ҷорӣ гардидааст. чанд ихтисосҳоро интихоб кардам ва тавассути маркази миллии тестӣ мехоҳам ба донишгоҳ дохил шуда бошам ва ин ихтисосҳои интихоб кардаи ман ҳамчун молия ва қарз, ба ҳисобгирӣ, бухгалтерӣ, аудит ва таҳлили он, инчунин боз аудит ва ревизия, яъне ки ҳамин ихтисосҳоро интихоб кардам. ба гуфтаи қаҳрамони гузориши мо, қабули ҳуҷҷатҳо дар маркази бақайдгирӣ 3 ё 5 дақиқа вақти ӯро талаф намудааст. арзиши хизматрасонӣ дар имтиҳоноти марказонидаи дохилшавӣ 2021 вобаста ба зинаи таҳсилоти шахсоне ки дар ин имтиҳонҳо иштирок кардан мехоҳанд гуногун буда 240 сомонӣ барои шахсони дорои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва барои шахсони дорои таҳсилоти умумии асосӣ, яъне хатмкунандагони синфи 9 180 сомонӣ муайян шудааст. лозим ба зикр аст ки яке аз навгониҳои соли ҷорӣ имкони пардохти маблағи хизматрасонӣ барои иштирок дар имтиҳони марказонидаи дохилшавӣ тавассути марказҳои хизматрасонӣ бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк, инчунин воситаҳои электронии ин бонк мебошад. дар заминаи барномаи ҳамёни электронии амонатмобайл низ маркази миллии тестӣ ҷой дода шудааст. он нафароне ки ин хизматрасониро метавонанд, агар самарнок истифода бурда тавонанд, метавонанд ки аз телефони мобилии хеш низ маблағи хизматрасониро пардохт кунанд. бояд гуфт ки шурӯъ аз 1 марти соли равон Бақайдгирии Довталабон ба имтиҳони марказонидаи дохилшавӣ оғоз гардид. Бақайдгирии Довталабон дар 10 минтақаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд сурат мегирад ва он то ба 15 март давом мекунад. ба маълумоти Ромиш Неъматов, сардори бахши минтақавӣ маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар шаҳру 2 минтақаи бақайдгирӣ фаъолият мекунад, ки яке муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ва гимназияи рақами 24 мебошад. дар марҳилаи асосии бақайдгирӣ бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ аз қайд гузарам. зикри нукта маварид аст ки соли ҷорӣ дар ноҳияи деваштеж ва ноҳияи спитамин нуқтаҳои бақайдгирии асосӣ фаъолияти корияшонро аз рӯзи 1 март оғоз карданд. дар баробари ин дар шаҳри Хуҷанд, дар шаҳри Истаравшан, шаҳри Кунибудом, шаҳри Панҷакент, дар ноҳияи спитамин, ноҳияи деваштеж нуқтаҳои бақайдгирӣ ба кори худ оғоз карданд ки дар он имрӯз намояндагони маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ифтитоҳи онҳо иштирок доранд. ба маълумоти намояндаи ин ниҳод тахмин меравад соли ҷорӣ шумораи довталабон зиёд мегардад. ин нишондодро Ромиш Неъматов зиёда аз 30 000 нафар арзёбӣ намуд. шумораи довталабон дар соли 2020 24 000 нафарро дар вилояти Суғд ташкил метод. ҳамчунин соли равон 100 000 дона маҷмӯи саволу масъалаҳои тест, роҳнамои довталаб ва ҳамчунин фиттаҳо ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят равона карда шудааст. албатта мо имкони ба пуррагӣ ба тамоми довталабон, яъне ки хатмкунандагони масъулияти таҳсилоти миёнаи умумӣ дастрас карданаш надорем. албатта ба ҳар як синф дар доираи аз мисол 20 то 30 маҷмӯаи саволу масъалаҳои тести китобчаҳош дастрас карда мешавад. агар барои довталабон дастрас нашуд, тамоми маълумотҳое ки бевосита ба ин сам дахл дорад дар сомонаи маркази миллии тестӣ ҷой дода шуданд ва он нафароне ки имконияти дастрасӣ ба шабакаи интернетӣ доранд, метавонанд ки гунаи электронии онро аз сомонаи маркази миллии тестӣ дастрас кунанд. дар соли 2021 баҳри пешгирии бемории коронавирус тамоми чораҳои эҳтиётӣ андешида шуда, тағйирот дар рафти имтиҳонсупорӣ дида намешавад. бояд гуфт ки дар кушодашавии рӯзи аввали қабули довталабон ба намояндагии минтақаи бақайдгирии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд ташриф овард. ӯ ба довталабоне ки дар аввалин рӯз ба ин минтақаи бақайдгирӣ ташриф оварданд муваффақият таманнӯ намуда, афзуд ки дар ҷодаи интихоби касб ҷиддӣ бошанд, чун касби онҳо дар оянда муҳим мебошад. гузориши Саид Мухтори Саиданавар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.